хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 20 январ дар Паём ТВ. дар Тоҷикистон нархи сӯзишвории дизеле ки моҳҳо ба ин тараф арзон намешуд, андак поин шудааст. дар таблои ширкатҳое ки дар навоҳии вилояти Сохт ба фурӯши маводи сохт машғуланд, тағйирот ворид шудааст. бар тибқи нархномаи нав дида мешавад ки арзиши сӯзишвории дизелӣ ба 11 сомониву 80 дирам шудааст. ин дар ҳолест ки ин навъи сӯзишворӣ ҳудуди як сол ба ин тараф қариб ки аз 12 сомонӣ тағйир наёфта буду аз ҳама сӯзишвории гарон арзёбӣ мешавад. гуфта мешавад сабаби асосии арзон шудани солярка ин ба воридоти он аз хориҷа вобастагии зич дорад. шурӯъ аз ҳамин ҳафта ин навъи сӯзишворӣ бо нархи нисбатан арзон ворид шудааст. раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид бо сафири Қазоқистон дар Тоҷикистон Валихон Туреханов мулоқот карда гуфтааст ки вилоят барои афзоиши содироти маҳсулоти кишоварзӣ ба хусус пиёзу сабзӣ ва карам ба Қазоқистон омода аст. намояндаи дипломатии Қазоқистон гуфтааст барои татбиқи ин иқдом соҳибкорони қазоқ омодаанд ки ба маблағи $15 миллион пешпардохт диҳанд. тарафҳо мутмаин шуданд ки дар сурати риояи пайвастаи нақшаҳо содироти маҳсулоти кишоварзӣ ба Қазоқистон метавонад то $45-50 миллион афзоиш ёбад. зимнан зикр гардид ки дар вилояти Хатлон дар як сол то 500 000 тонна пиёз истеҳсол кардан мумкин аст, дар ҳоле ки талаботи ҳармоҳаи Қазоқистон ба ин маҳсулоти кишоварзӣ аз 35 000 то 150 000 тоннаро ташкил медиҳад. ҳамчунин дар ин дидор ҷониби Қазоқистон ба интиқоли лимӯ ва ангури тоҷикӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, ҷонибҳо барои содироти он ба Қазоқистон изҳори умедворӣ кардаанд. ӯзбекистон воридоти нерӯи барқро аз Тоҷикистон афзоиш додааст то вилояти Сурхандарё дар ҷануби ин кишвар бо нерӯи барқ бефосила таъмин шавад. тавре расонаҳои ӯзбекӣ иттилоъ доданд аз 14 ноҳияи вилояти Сурхандарёи Ӯзбекистон 9 тояшро Тоҷикистон бо нерӯи барқ таъмин мекунад. дар баробари ин ҳаҷми интиқоли барқ аз Тоҷикистон ба Ӯзбекистон ошкор карда нашудааст. Ӯзбекистон таи 3 соли ахир воридоти нерӯи барқро аз кишварҳои ҳамсояи осиёи марказӣ барои қонеъ кардани ниёзҳои мардум ва саноат ба хусус дар фасли зимистон аз сар гирифт. ба ҳамин тариқ Ӯзбекистон бар замми барқи истеҳсол мекардааш бештар аз ҳама аз Тоҷикистон ва ҳамчунин аз Қирғизистон, Қазоқистон ва Туркманистон қувваи барқ харида аҳолияшро бо барқ таъмин мекунад. дар ҳолатҳои изтирорӣ барқи корхонаҳои бузурги саноатиро ҳатто хомӯш карда барқро ба аҳолӣ медиҳад. дар Тоҷикистон беш аз 600 000 зан аз бонкҳо қарз гирифтанд. маблағи умумии қарзҳои додашуда ба занон дар соли 2022 беш аз 3 миллиарду 400 миллион сомониро ташкил медиҳад. ҳаҷми қарзҳои додашуда нисбат ба соли 2018 2,4 баробар афзудааст. тибқи иттилои расмӣ дар маҷмӯъ дар 5 соли охир бонкҳои кишвар ба занон ба маблағи 12 миллиарду 100 миллион сомонӣ қарз доданд. қобили зикр аст ки қисми аз ин занон қарзҳои гирифтаашонро пардохт карда натавониста роҳ сӯи муҳоҷират карданд. иддаe аз онҳоро ҳоло мақомоти интизомии Тоҷикистон ба ҷустуҷӯи байналмилалӣ додааст. нархи арз. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 20 январ эълон кард. тибқи нишондоди Бонки миллии Тоҷикистон арзиши 100 рубли русӣ барои имрӯз 14 сомониву 80 дирам аст. ин ниҳод қурби миёнаи фурӯши $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистонро 1026 сомониву 36 дирам арзёбӣ кардааст. Бонки миллӣ қурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1110 сомониву 73 дирам арзёбӣ кардааст. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон $1928.55 муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бошка нафти хоми таҳвилӣ моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brentgrad фьючерси Лондон $86.70 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бошка нафти хоми таҳвилӣ моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightweight Grad оили Нью Йорк $81.16 муомила шуд.